Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарум ма Абдуғафур Ҳусайнов в канали Тоҷдорон. Рости габи видео дар бигем хел график расписаниямон набуд, лекин все-таки мо як хулосае дар омадем ки видео кунему сразу мардума огоҳ кунем ба ҳамин корҳо. Мисол меорем, хела зиёдан шербачаҳое ки мақсад бекоранд дар интернет, дар тикток, ютубу дигар ҷоҳода кора мебинанд, ҳавас мекунанд, бовар мекунанд ба бародарои мусулмони мо, бовар мекунанд ба бародарои тоҷики мо. Чӣ хеле ки ман дар вай видео гуфта будам, ҳо мо хела хубему, лекин ман миллат хима па задани нестам. Шағоломон хела зиёдан бародаро. Хулосаи гап чӣ гап шидаге? Дар тикток як бародар кор мепартоям, мега ҷои кор аста склада ита мекунам, та мекунам, туғни мекунам. Бародаро боварӣ карда катишон ҳамсӯҳбат мешаванд дар WhatsApp. Сода будани мардуми мо ҳамия ки вақти проверка намекунанд. Мисол вақти ягон каста гап заден, сум равон карден, ҳатман ё документ пурсен, ё ки видеовизов зан занен, документ не, чунки ваё метавонанд документи дига одама равон кунанд. Ситуатсияи хешдаге чанд бародаро навистанд, ана ҷои кор меган дар тикток меованд, як бародар кати ҳамсӯҳбат мешаванд. Вай бародар мега ки шумо метавонед хитон медкнижка тайёр кунем, ё ки биёен мо тайёр мекунем. Мисол 2500 места бе ягон хели даву дигар. Конечно, любой бародар мега ки бе ман тада равон мекунам. Мисол аму медкнижка тоғри кунем, ма анде кор будром. Ва дар ин ҳолат субҳаналлоҳ ин бародар вақте ки 2500 получат мекуна, бародара заблокировать мекунам. Ина як худо дуруғ накунад хела бародаро муроҷиат кардан, комментариёшон ҳастанд ва дигару дигар. Бо беғарзаи бо чиш дар Авито якчанд бародари тоҷики дигар дар Авито объявления мепартоянд кияриё аренда. Мисол ман тоҷикам, шумо тоҷикем, вақте ки шумо Авито медрӯен, арендаи мошина мебинен, номи одам Акбар ё ки Шоҳмансур ё Умеду ё ягон ё қуву дигар нависаги номои тоҷик, Абдуғафур, Далеру дигар. Мисол дар ин ҳолат шумо занг мезанед, вақте интерес мекунед тоҷики ё не, мумкин ки ва ё дигаронам фред кунанд. Ситуация ин хелае ки условияи аренда хела хуба шумода маъқул меша. Шумо майли мегӯед розигӣ мекунед, хайр. Баъд соҳиби мошин баъда якчанд дақиқа туда занг мезанад, туда адреси дом рӯй мекунад, подъезд рӯй мекунад, мегӯед ами тай подъездаи мошин ё ки ягон вай ами як хеле мекунад, доверияи шумода медрӯяд. Баъда якчанд дақиқа шумода занг мезанад, мега бародарҷон ба страховка даём, биёам депозита агар форад мега ози битони партофта 5000 партов ма страховкара платит кунам, биё биги депозитай. Хай бародарои мо бо мегум, бо доверия мекунану, бо ами содагишона нишон метиҳану 5000 равон мекунам, баъдаи и кор бо чорни список мешавану халос. Як бародарам баъдаи скриншотора равон кардаги буд. Барои ҳамин чӣ гуфтанд ин бародаро? Дар ҳолате ки ҷои кор 100 одами бовариам бошад, ягон кас совет метиҳану дигару дигар, аки мо уже ба ҳамин чиза омадем, маҷбурем, дигар раҳ нест. Ҷои кор меованд, ё ки ягон регистратсия мегӯянд, патенту, правау, чӣ коре ки намекунанд, ҳатман бародаро якум очад агар возможност боша, ай пеш суҳбат кунед. Вақте ки дистансион ашед, яъне ин бародар дар дигар шаҳра, ё ки шумо возможност надоред амуҷа рафтану шуморо кор тоғри мекунад ё документ, ҳаракат кунем, видеовизов занг занед. Видеовизов занг задан катиам тоқа не бародаро. Видеовизов занг занед, ҳаракат кунед, через дигар телефон сурат бигиред, чунки шумо сум равон мекунед, ё ки мисол ягон доверительный момент мешава, ай ҳамин чизо хитона страховка кунед. На? Правильно, страховка мешава кардаде? Ё ки мисол ба забони турки чӣ хел мешава? Вай кардан? Эҳтиёт, в общем, эҳтиёт кунем бародаро, ки шуби инам хели момент да нағалтем. Ман бародара ёфтам. Мисол мо ба ёрии якчанд бародар, ҳамин бародаре ки ҳамин кора кардагиай, ака аввал охир Аллоҳ Худои таоло моро бубахшад, мумкин ки моро хато кунему, лекин чӣ хел шидагиай ситуация. Вақте ки мо ин бародара ёфтем, ин бародар ба гардан нагирифт, чистай сабабе ки мо доказательствои тавошто надорем ки именно чек да ҳамин омадагиай, номерои ҳамияй. Мо дигар тиктокоша ёфтем, видео сафпадад мекунад, ҳама сафпадад мекунад, сағрара качгап мезани, нервишт мекунад, мегӯям субҳаналлоҳ қапм бизанмуш да. Бошо катиш вақте ки гап задем, гуфтем бародар, хайна ту мегӯй ман нестам, лекин ҳамун видео ки объявления ҷои корай дар тиктоки таам ҳастай, ту чӣ мекунӣ амира? Вақте мардум туда бинависанд, чӣ мегӯй? Мегӯяй ман да навистам бачаҳо, ман гуфтам ки хай майра ҳам хел мондум ин видео топ давуд. Охай кадом девона мегирам, ин корро мекунам. Хулосаи гап, мо занг задем калоношону, шиносошону, дигарош кати биромадем. Агар ихла бигирем, айрӯи исломӣ кардем, мисол бе ҳақорат, бе ягон задану, бе ягон вай, мо калоношта связ биромадем, гуфтем ки ҳамин бародар ҳамин хел кардесай, ай пеш гузаштан дар корай. Хулоса катишон калоношон гап мезананд, пацанай таваллудуш 99 где-то 2000 ҳамин кора кардагӣ.
мега хаймаи кора накардаму майли хайма бахшиш мепарсам видеоро удалит карагия уже охи шумо як более уруси бигирем логично агар мо пурратар фикр кунем кадом дебил кори накардагира ба гардан мегира бахшиш мепарса ба ҷое ки бихеза девонагӣ кунам мисол ма да ҳамин чиза подставит кунам ма қабул намекунам лекин иҷа очевидно ки и ҳайвон ҳами кора кардагия в общем кори гузашта гузашт ман шуморо огоҳ кардам бародаро дар ҳақиқи бародаро дуо кунем худо айрои бад гардона имоншуна мустаҳкам гардонам ва бародарое ки дидед сенози видеоро ҳамин ниятҳоро дорен ҳамин корро мекунем шумо дар корот кам мефаҳмонам ки хитон прекрасно медонед якум бошад то что ризқи як каса дига хӯрда наметавонад аиҷа хӯрдӣ 2000 лира да уҷа авария мекунӣ да уҷа модарат касал мешавад падарат фарзандат касал мешавад ҳамун сумата зиёдтар да уҷа расход мекунӣ лекин ту намефаҳмӣ ки тира худо задестаи дар ҳамин ҷа ту расход кардаси ту фикр мекунӣ ки дар ин ҷаҳо ту мардума фареб карда сумошона хӯрдасию лекин аи тараф задестаю бурмадестаю сум ту ира намефаҳмӣ барои ҳамин любой тадия ошибка кардем ягон хатогӣ кардем бифаҳмем ки ҳамин хатогитон айрӯи ҳамин кортон ай ягон камбудӣ боша бародарон нависен иншоалло мо ислоҳ мекунем ба воситаи whatsapp viber имоч хеле метавонед максимально видеоро ба шиносотон равон кунед чтобы ҳама бо хабар боша бародаро ҳамин кор дар мошенникӣ ҳамин хел ҳароммардо нағалтен подписатсия кунед лайка фаромӯш накунед ҳатман бародаро иншоалло рӯзои наздик як видеои буз балач хеле ки абишат кардаги будем дар видеои аввала пешкаши шумо мегардонем дар бораи такси имрӯз мо ларгуса сипоридем худо хоҳад такси дар корчи хелай боишам пешниҳод мекунем чӣ нияте дорем дар комментария нависен оиди кадом корро бо сёмка кунем иншоалло сёмка карда пешкаши шумо мегардонем ман абдулғафур ҳусайнов канали тоҷдорон ва самое главное аётон набурен ватан балашха автосервис шиномонтаж подключение такси аренда ларгусу дигар шумо метавонед ҳамавақт ба воситаи whatsapp занг назанед бародаро просто дар whatsapp нависен акай далерда наличие мошини холӣ будана ё ки адреси шиномонтажу сервису дигара муайян кунед номеро дар рӯи экранай 893211110 айнои ма 10% скидка как обычно бародарон дар панои алло бошед худо нигаҳбонтон ассалому алайкум.